раҳмон толибонро ба ноӯҳдабароӣ ва табъизи этникӣ муттаҳам кард. тоҷикистон паймони дӯстиву ҳамкорӣ дар осиёи марказиро имзо накард. раиси пешини шаҳри Туз ба тақсими ғайриқонунии замин муттаҳам мешавад. пешниҳоди Мирзиёев бобати минтақаҳои савдои нарзи сарҳадӣ дар Осиёи марказӣ. Мы не должны забывать, что религиозные радикалы и экстремисты являются... раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ки Толибон аз уҳдаи идораи давлат дар Афғонистон набаромадаанд ва ба табъизи этникӣ дар ин кишвар идома медиҳанд. Ин иддаои Раҳмон дар нишасти машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ дар Чолпон-Отаи Қирғизистон, ки субҳи имрӯз 21 июл шурӯъ шуд, садо дод. Дар ҷараёни суханронии раис ҷумҳури Тоҷикистон, ки Толибонро ба сиясати таҷовузкоронаи этникӣ муттаҳам мекард, пахши мустақим қатъ шуд. ҳамчунин раис ҷумҳури Тоҷикистон пешгӯӣ кард, ки вазъият дар Афғонистон, ки ба бадшавӣ идома медиҳад, боз ҳам бадтар хоҳад шуд. ӯ ба ин назар аст, ки рӯйдодҳои ҳоло дар Афғонистон ҷараён дошта метавонанд на танҳо ба Осиёи марказӣ таъсири манфӣ расонанд, балки ба тағйироти геополитикии тавозун ва нерӯ дар тамоми минтақаи Авроосиё хоҳанд расонд. Эмомалӣ Раҳмон иддао кард, раҳбарияти Толибон дар шакли ҳозирааш аз уҳдаи идораи Афғонистон намебарояд. Ба гуфтаи ӯ, Толибон сиясати таҷовузкоронаи табъиз алайҳи гурӯҳҳои мухталифи этникӣ ва муҳофизакории шадиди мазҳабиро роҳандозӣ кардаанд. Дар ҳамин иддаои раис ҷумҳури Тоҷикистон пахши мустақим аз ҷараёни нишаст қатъ шуд ва замоне барқарор гашт, ки суханронии раис ҷумҳури Туркманистон Сардор Бердимуҳаммадов оғоз мегардид. кишварҳои дигари Осиёи Миёна, ки дар ин нишаст ҳузур доштанд, аз ҷумла Қирғизистон, мизбони ин нишаст, мавқеи ба маротиб нармтаре дар қиболи Толибон доранд ва мекӯшанд бо Толибон забон ёбанд. дар нишасти чаҳоруми машваратии сарони кишварҳои Осиёи марказӣ, ки имрӯз 21 июл дар Чолпон-Отаи Қирғизистон баргузор шуд, паймони дӯстӣ, ҳусни ҳамҷаворӣ ва ҳамкорӣ барои тавсеяи Осиёи марказӣ дар асри 21 имзо шуд. ин паймонро раис ҷумҳури Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев, раис ҷумҳури Қирғизистон Садир Ҷапаров ва раис ҷумҳури Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев имзо карданд. гуфта мешавад, Тоҷикистону Туркманистон ба паймон баъди гузаштани процедураҳои дохилӣ ҳамроҳ хоҳанд шуд. эълон шуд, ки нишасти панҷуми сарони кишварҳои Осиёи марказӣ дар душанбе баргузор хоҳад шуд. раиси пешини ноҳияи шаҳри Туз Рамазон Оймаҳмадзода 2 гектар замини як корхонаи саноатиро ғайриқонунӣ ба аҳолӣ тақсим кардааст. гуфт Рустам Сангинзода, сардори шуъбаи назорати иҷрои қонунгузории замини додситонии вилояти Хатлон, дар нишасти матбуотиаш, ки имрӯз 21 июл баргузор шуд. гуфта нашуд, ки нисбати собиқ раиси ноҳия барои ин кирдор парванда боз шудааст ё не. аммо Сангинзода изҳор дошт, вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба шахсони мансабдор парванда оғоз шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. ин масъули додситонии вилоят гуфт, ки нисбати қарорҳои раиси собиқи ноҳия вобаста ба ин замин эътирози додситонӣ оварда шуд. дар нишаст ҳамчунин зикр гардид, ки дар 6 моҳи соли равон нисбати 208 қарори раисони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон эътирози додситонӣ оварда шуд, ки аз ин 43.2% он ба раисони амалкунанда рабт дошта, 89.4% ин қарорҳо ба масъалаи замин вобастагӣ доранд. ҳамчунин вобаста ба қонунгузории замин, аз ҷумла ғайриқонунӣ тақсим кардан ва худсарона забт кардани замин, 190 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, майдони 3287 гектар замин ба ҳолати аввала баргардонида шудааст. раис ҷумҳури Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев зимни суханронияш дар нишасти чаҳоруми машваратии сарони кишварҳои Осиёи марказӣ, ки имрӯз 21 июл дар Чолпон-Отаи Қирғизистон шурӯъ шуд, пешниҳод кард низоми минтақаҳои тиҷоратии назди сарҳадӣ таъсис дода шавад. ӯ гуфт, формати нави ҳамкориҳо дар минтақа дар 5 соли охир нишон додааст ҳаҷми гардиши дохили минтақавии мол 2 баробар бештар шавад. ин пешниҳоди Мирзиёев дар ҳолест, ки қаблан Хуршед Каримзода, сардори хадамоти
муқомоти гумруки Тоҷикистон басташавии сарҳад миёни Тоҷикистону Қирғизистонро як сабуки номида гуфта буд, басташавии сарҳадҳо қочоқи молу маҳсулот байни ду кишварро ба таври чашмрас кам кард. раис ҷумҳури Ӯзбекистон ҳамчунин пешниҳод кард, ки ҳамасола анҷумани минтақаҳои кишварҳои Осиёи марказӣ баргузор гардида, талош карда шавад барои ҷалби сармоягузорӣ дар саросари минтақа фазои ягонаи мусоиди тиҷоратӣ фароҳам гардад.